салом алайкум бародару, ако, апо. Ма як зани муҳоҷир дар ғарибӣ омадам ҳами шаҳри Абхазиядаё. дар ҳамин тарафҳои шаҳри Абхазия дар як қишлоқам. шароити кор кардан надорам, ҷои хоб надорам, кор несте ки кор кунам. дар Тоҷикистон хонаву дар надоштам. ба нияти хонаву дар омадам ки кор кунам, ягонҷо заминае хонае бигирам. 3 та фарзанд дорам, кӯдакам дар ҳар ҷое. ай маҷбурӣ ман омадам ҳамиҷа азоб кашидесам. суме надорам ки хонароӣ кунам. кӯдакам қати гап зада наметавонам. телефони соз надорам, связ надора иҷа. ай ҳаматон хоҳиш мекунам ки мара дастгирӣ кунед. илтимостон мекунам, аз барои худоҷон мара ягон сум дастгирӣ кунед, ёрдамам кунед. ай ҳаматон хоҳиш мекунам. номерои картама мемонам. карта ба номи Мақсуда меброяд. илтимостон мекунам, ай ҳаматон хоҳиш ки мара дастгирӣ кунед.